Кай Фарух? Раҷабалӣ Ибронӣ. Я пурсаниш чӣ гапай? Чӣ гап шуда? Чӣ гапай Раҷабалӣ ин қадар бенастрини? Ягон проблема дорӣ? медони ака беадолатии инсонҳоро мебинам асабон вайрон мешавад. ҳамин саҳар ошхона завтрак кардани рафтам, як бародарро дидам, мақсади гап қатъи ҳамон офисянка як хел муносибат кардеса, як хел рафтор кардеса, хай ку бечора. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Дар ҳамин ҷо хона ба иҷора медиҳанд? Бале, бале. Ба ман иҷора лозим буд, як хонага. Дорем апаҷон. Арзишашон аз 1500 сомонӣ то 10,000 сомонӣ ҳастад. Чанд нафар зиндагӣ мекунед шумо? Ман танҳо зиндагӣ мекунам. Барои ман аз ҳамин 500-600 сомон бошад. Аз вай боло наметавонам. 500 сомон мега? 500-600 сомон мега. Кай Фарух? Мора як рӯза шарномамон 500 сомон аст. Як рӯза шарномамон ви гуфтесай дар як моҳ ма 500-600 сомон. Аз он ҳама. Мутаассифона апаҷон. Чуноне ки меҳрубон гуфт 500 сомон як рӯза шарномаи мо аст. Ягон кӯмак кардан наметавонем. Бахшиш. Хуб. хоҳарҷон, як лаҳза нав ба хотирам расид. Як ҳамсояи ман тақрибан як моҳ пеш ба хориҷа рафт. хонаҳошама дастпорид ки ягон кас агар имконият надошта боша, мақсад эҳтиёҷманд боша, хонаша бепул ҳамуда иҷора биспорам. мақсад шумо метонед ки рақамои мада, ина рақамои ма, ҳамин рақамои мада баъди соати 4 занг бизанед, маҳаллаи 46 борбад 48 дроб 16 занг мезанед, ман ҳатман калитои хонаро шумода меспорам бепул то ҳамун лаҳзаеро ки шумо мақсади гап ки имконият пайдо мекунед, метонед ки зиндагӣ кардан бигиред. баъди соати 4 мада занг бизанед, ман ин кор мебарам, ҳатман интизор мешавам. Раҳмати худо. Акай Фарух, дидӣ одама фаҳмида намешавад. ча мало мегира, ча ба тақво мегира. духтари бевазана дид, номероша дод, суроғаи хонаш дод. Дидӣ ака? Меҳрубон. Лава ака. Аҷоибӣ кӯравин? Худаш як хона дорад. Як элчаи мурға дар дохили ҳамон зиндагӣ мекунад. Ману ту камаш 10 ҳуҷраи холӣ дорем. Наметавонистем ки ҳамин занак ватием. Дидӣ? ба хотире ки дид бевазан астай, худашро ширин карда, мақсадош дигаран ина. ин ба мақсади ҳам ту додагӣ нестай. ин тамоман дили нияташ сиёҳ ҳастай. метонистем мо ҳамин кора кунем, лекин нигоҳ кун, хаб карда шиштем. Акай Фарух, ин мулобача биҷӯши чо кард? ӯ рафт, ака намедонам ин чӣ кор мекунад. суроғаро дод ба ӯ духтар ки бечора ака. суроғаи хи ча ака? тақводор аюхи. суроғаи хидиш, хонаи хидиш. бало, шура, шура. Мебинум. Ака. ин ҳама мебело, ҳамон Беларуси Россия охиям. Ҳам мебелои Беларуси Россия ҳамон болои бо сифат. Оҳо, бародарои ман. Биё Раҷабалӣ. Биё Раҷабалӣ, сумка дорӣ? медонед акай Фарухҷон, хонаро ҳамун духтар дар иҷора споридам. то ҳамун лаҳзаеро ки ҳамун духтарак имконият пайдо мекунад, ман гуфтам бепул хонаи худат ворӣ зиндагӣ кардан бигӣ ака. ман мардам ака. ман метавонам ки дар ҳамин офис зиндагӣ кунам. як моҳам, ду моҳам бошам, ман метавонам дар ҳамин ҷо зиндагӣ кунам. акай Фарухҷон, дар ҳамин лаҳзаҳои пастӣ, дар ҳамин лаҳзаҳои мушкилӣ мо дастиам хеле хоҳароро, мо дастиам хеле модароро нагирем, ки дасти оро мегира ака. Раҷабалӣ Ибронӣ.